سلام علیکم برادران. پس گازه کیم توجی بختر خوش اومدی. سلام. کلاس زیکنده بیویان. Daha durmanda kalmış mı durum? Damaşıyla iş. فتحالله السلام علیکم. خوش اومدی برادر. ایسا جان ایسا سلام علیکم. خوش اومدین برادرو. چی حال دارین در روز جمعه؟ چو کردین برادران در این کرانتینا؟ فتحالله پیجی علیکم سلام و علیکم سلام برادر. خوش اومدین. فتحالله بگی کلاس ها برادر بگیرین کلاس بجی خنده بسیار شوا. کلاس اجی خنده برای هر کسی را بپیشکی بسیار کلاس اجی باشو. برادران کلاس بجی خند میشه. فتحالله هیچ کس نیست کو برادر میشه ان شاء الله من خود کلاس. تیجی بختر سازین خوبین همه کسا. فتحالله تیجی کو گابزا یگون چی؟ های چی گاب زنیم دیگه. خواهی شیشتیم در این کرانتینا در خونه دا بوار که فتحالله تیجی بختر مهمون بیو با بختر مهمون برا فتحالله تیجی ده. ایسا جان ایسا یا کو یگون قصه کن. تیجی بختر اینه شیدم تو دمدم شا زنگولش قطعی شا شیدم. او برادران کسی که میشین مثال زنگولش قطعی شین اکی برای یوتیوب توزه میکنه با زنگولش قطعی با خوبه. خیلی یگون سمنه میره و اکسیش با مثال هم بجی خشتمون
کجا بیا کد موبایلش کن Фатҳулло Тоҷӣ Бухтар бо Зангулаш шидм. Ҳунарҳои модар. Салом бо лайкаш. Тоҷӣ Бухтар боши. Тоҷӣ Бухтар боши. Фатҳулло Тоҷӣ ҳунарҳои модар шавед. Ҳунарҳои модар шавед Тоҷӣ Фатҳулло Тоҷӣ да. Бародарон касе ки нав омадай класса бижи қада бирава ба бародаронам биёя намо каса. Ҳунар ва Хабиб. Салом дӯстон. Ва алайкум ассалом бародар. Хуш омадӣ. Фатҳулло Тоҷӣ ман шидм. Фатҳулло Тоҷӣ касе да шидай? Фатҳулло Тоҷӣ ва алайкум салом. Другой колокол уже намон. Ҳунарҳои модар. Фатҳулло брат шидам то охира. Бошин бародаро касе мешин то охира шин. Рост мега. Ҳунар ва табиат. Ҳунар ва табиат. Хуш омадӣ ҳунар ва табиат. Ҳунар ва табиат ба фикрам одами навай класса бижиқ бародаря берун вуро класса бижиқ. Иншаалло ки ози одами бисёр мешава. Тоҷӣ Бухтар мада шавен марам шумо да мешам. Тоҷӣ Бухтар да шавен мега марам шумо да мешам касе ки нестай. Ҳунар ва табиат ку кира дастгирӣ кунем. Агар Тоҷӣ Бухтар нашуд Тоҷӣ Бухтар да шав. Тоҷӣ Бухтар мада шав. Война Тоҷӣ Бухтар мега мада шав мешавата. Ҳунарҳои модар. Касетон охира мешава мешам. Ҳунари модар брато Таҷик ТВ бародарон канали маро дастгирӣ кунед. Рост мега бародарон канали Таҷик ТВ ро дастгирӣ кунед. Фатҳулло Тоҷӣ якдигара ҳамин хел дастгирӣ кунед зур мешава. Бале бародар. Ҳунар ва табиат. Бухтар шудам. Фатҳулло Тоҷӣ Я таҷик дӯстат шидам шумоам низ шавед. Тоҷӣ Бухтар 579 ҳунар ин шидам туда. Сене Мусо 96 салом алейк. Ва алейкум ассалом бародар одами навай класса бижиқен каси дама шидаги нестай шава. Фатҳулло Тоҷӣ ва алейкум салом. Ҳунарҳои модар. Бухтар биша шидам. Таҷик ТВ. Фатҳулло Ужду.
Фатхулло Теҷик ТВ вуҷуд дорад шуморо. Фатхулло Теҷи мусиқи 96 шидам, шумоям низ шавен. мусиқи 96 шав Фатхулло Теҷи да Фатхулло Теҷи шумо да шидаи нигоҳ дора. Фатхулло Теҷи таки 200 ма шидам дар шумо. Сен Муси 96 Фатхулло шидам. Теҷи Бухтар ма да давно ҳастам. Теҷи Бухтар мега ма шумо да давно ҳастам дар кадом эфири. ҳунарҳои модар Бухтар буша қати Фатхулло. ҳунарҳои модар мега Бухтар қати Фатхулло шав. ҳунар ва табиат Фатхулло ма шидам буша. ҳунарҳои модар проверка кам нашидин. Фатхулло Теҷи манам шидам дӯстам. Теҷи Бухтар ма давно ҳастам. Значи ти айма я бор шиди во гирехтӣ. ҳунар ва табиат ҳунар ва табиат модар шудан биша. Теҷи Бухтар ҳунарҳои модар. Зачем гандагӣ? Правильно? ҳунарҳои модар ҳунарҳои модар брат ма патсани честная. ҳунарҳои модар мега бародар ма патсани честная. мисол дар каси шам мисол абрат намегиранд я хело мурғӣ намекунам. мисол ай хеле одамо бисёрам мисол мемонанд саҳар мехезӣ ки 10-15 та кам шуда хелиушам ҳастай. Амин касид мешин конкрет нишин. Сен Муси 96 ҳунар ва табиат. ҳунар ва табиат шидам брат. ҳунар ва табиат аз давонакай вале аз давонакай шерек шуд намедонем. ҳунарҳои модар табиат шидем братҷон. Фатхулло Теҷи ҳунарҳои модар қанта биза. Фатхулло Теҷи амирӯз 20 отписчӣ кард аз канали мо. Чида дурӯғ мегӣ клокочка намон. Ку шавем брато. Чи дурӯғ мегӣ клокочка намон. 5 лайк боши бародар боши 5 лайк шиде. Кияй ҳаминҷода 15 одамай. Ку шавем ку Фатхулло Теҷи чида дурӯғ мегӣ ша ма шидам. Фатхулло Теҷи мега каси да шидай бишава. Сен Мусиқи 96 ҳунар жду. Сен Мусиқи 96 модар шудам.
چی دروغ میگی کلکو چی تجه شیدم فتحالله تجه دروغ میگی با زنگولش قطی شیدم هنر و طبیعت برادرو کسی که میشوه دروین با تفتیش کنید درست میگه خیلی کسی که میشوه با تفتیش کنید تجه بختر چی بد دروغ میگویی یا خبر گیر هنر و طبیعت سین ما شدگیم هنرهای مادر موسیقی شیدم برات شیدم تا برات هنر مادر سین موسیقی 96 سین 96 زنده باشی родной Ардилион 0101 салом салом оптун ҳамакаса хуш омадед салом бародар чӣ дар дурӯғ мегӣ ма дар 248 модар 248 248 дегиай иброҳим теҷи салом алейкум ва алейкум басалом иброҳим теҷи класс абҷоқ ҳунарҳои модар касе шидай братто то охира қатитон шуморо то охира бишем рост мега фатҳулло теҷи ардиалон шидам шумо низ шавен ардиалон 0101 ма да бишен мешам иншааллоҳ сауд тайё 7 лайк биқаб ҳунари модар чӣ да дурӯғ шидам брат сен мусиқи 96 ардиалон шидам мега фатҳулло теҷи ардиалон шидай чӣ дурӯғ мегӣ ку хабар гир саод тв фатҳулло теҷи шидам шав брат фатҳулло теҷи шав ба ин бародарда ҳунарҳои модар бале брат чӣ да шидам та охир ту шав фатҳулло теҷи саёд бо зангула шав фатҳулло теҷи мега 0101 мусиқи 63 0101 мега мусиқи 63 шидам сауд тв чӣ дурӯғ 27 бо зангулаш теҷи бухтар чӣ ба дурӯғ мегӯй 27 шав ма да зангулаш қатӣ сауд тв ма ҳам бо зангулаш шидам чӣ да дурӯғ мегӣ тв шудам эфир хуш омадӣ салом ва алейкум басалом эфир
Sayo TV ҳунарҳои моддар 249 шидам ба зангулаш. Теҷи бухтар чида дурӯғ мегӣ як хабар гир. Фатҳулло Теҷи эфир шидам шумо низ шавед. Иброҳим Теҷи акаҳо дина як эфир ҳамаша нашидам дурӯғ мегӯям. Хаяки вайш ки мурғаям ки ҳаст. Эфир шудам биша бародар мешам. Дар комментария нависен ягон чӣ мешам дар ҳамода. Бухтар 242 эфир мега шидам. Sayo TV Раҳмат классник моро дастгирӣ мекунӣ. Эфир Фатҳулло шидам. Эфир мега Фатҳулло шидам. Фатҳулло Теҷи эфир шидам. Теҷи Бухтар эфир ина шидам туда. Эфир ҳунар 582 шидай. Sayo TV эфир нашудам шав бо зангулаш. Иброҳим Теҷи мардак вори шен мешам шумодам. ҳунар ва табиат. Раҳмат эфир. Эфир чида дурӯғ 28. Фатҳулло Теҷи ҳамата шидам бо зангулаш. Чӣ дурӯғ мегӣ? Окей. Эфир Саёд 1.07 шидай карочи. Sayo TV Раҳмат. Бачаҳо одамои нав омадаги касе класса наҷиқида як класса биҷиқа 98 шидай. Класса ҷиқина балокин дашкини. ҳунар ва табиат. Админ эфир мада омадагӣ нести худуд. Эфир 9 лайк. ҳунарҳои моддар. Савоб шиди ахирон бор мегум. аз Саёд шиди ахирон бор мегум мегавай. Sayo TV бишен мешам бачаҳо. Sayo TV дашен мешаватон бачаҳо. Чӣ дурӯғ мегӣ? Табиат шидамта. ҳунарҳои моддар. Савоб дурӯғ нагӯ. ҳунарҳои моддар мега савоб дурӯғ нагӯ. Фатҳулло Теҷи майли ман рафтам дӯстон. Бачаки ҷо мерай нара ки Фатҳулло Теҷи 5000 штрафат мекунам. Эфир ҳунарҳо моддар 249 шудам. ҳунар ва табиат. мегум эфир мада омадагии худуд. 0101 мада бишен охир. 0101 дашен мешаватон бародаро. Фатҳулло Теҷи бо миёем дӯстон. хайр хуш омадӣ бародар, бо биёем. бародаро класса биҷиқем ки одам бисёр шавам.
Сарик Про салом. Салом бародар Сарик Про, хуш омадӣ. Як каласа биҷиқ бародар аз бари боло гузар. Сарик Про одами навай бародарро дастгириш кинед. نول یک نول یک افیر акай Сарик. Иброҳим Теҷи, ҳунар ва табиат, шидам ака. Сайё ТВ. Сайё ТВ. Модарҷон, ман агар дурӯғ мегуфтам, 1/7 пад надоштам. Номеро имо роӣ кун. Секретниша кун, роӣ кун. Хай короче мегуфтад роӣ кун, номерои имо. Ҳунарҳои модар. Бахшиш Саёд братишка. Бахшиш Савоб братичок. ҳунар ва табиат. Иброҳим шудам раҳмат. Чида дурӯғ мегӣ. Худо бизанад одами мурғ. Сайё ТВ. Бош братҷон. Боши братҷон. Сайё ТВ гуфта. Бародарон касе класса наҷиқидай, я бароя класса биҷиқа. Класса ҷиқа бо хуб мешавад иншоаллоҳ. Одам бисёр мешавад иншоаллоҳ. Бародарон касе дар Сайё ТВ нашида шава меодам дам. А касе мадам нашида шава. Иброҳим Теҷи окей. Душанбесети Таҷикистон. Хуш омадед Душанбесети Таҷикистон. Салом алейкум ба ҳама дӯстон. Ҷумъа муборак бошад. Ва алейкум ассалом. Душанбесети класса зер кан. Душанбесети Таҷикистон. Обуна шуданро фаромӯш накунед. Ман ҳам мешавам иншоаллоҳ. Иброҳим Теҷи, админ. Хай зинда бошен ба эфир. ҳунар ва табиат. Админ. ҳар азмат хобхӯрен. Соати 8 эфир дорам. Бародар ҳунар ва табиат соати 8 эфир доштад. Бародарон ҳама каса соати 8 эфираи мардак бинед. ҳунарҳои модар. Душанбесити буша.
бародарон фуромӯш накунед, ҳунар ва табиат соати 8 эфир доштаед бародарон. Соати 8 ҳама каса эфири ҳунар ва табиат меоем. душанбесити Таҷикистон. Бародар я дастгирӣ кунед канали моро. душанбесити я дастгирӣ кунед бародаро, касе ки нашидаед ба фикрам одами навай дароин шин. душанбесити ба ҳарфи калон нанавис, майда қати навис. душанбесити я дастгирӣ кунед, дастгиритон мекунам бародаро, касе ки шидагӣ нестай. ҳунари модар. душанбесити шидам ё не. ҳунар ва табиат. майли дар амони Аллоҳ. Майли бародар, хуш омадӣ. Иброҳим Теҷи. душанбесити биша ма Зангула Главичник. душанбесити Таҷикистон 250 шидам бародар. дастархони таҷик. Салом, салом бародар, дастархони таҷик. Як класса биҷихем ба боло гузарем бародар. ҳунар модар. Раҳмат брат то охира. бале бародар, касе мешин то охира шин. душанбесити Таҷикистон. ҳунарҳои модар 250 шидам. дастархони таҷик. мондам. боши бародар. дастархони тоҷика я дастгирӣ кунем бародаро, касане ки нашидай. ҳунар ва табиат. душанбесити шудам биша. душанбесити ҳунар ва табиат шав бародар, шудастанд. ҳунарҳои модар. раҳмат душисити. раҳмат душанбесити гуфта ҳунарҳои модар. душанбесити Таҷикистон. Иброҳим Теҷи 87 шидам бародар. иброҳим Теҷи. душанбесити шудути бия. ҳунар ва табиат. раҳмат ҳамада ма баромадум. хуш омадӣ бародар. назар Теҷи. пло. назар Теҷи. дастгирӣ кунед бародаро. назар Теҷиро я дастгирӣ кунед. окей, раҳмат. иброҳим. окей, раҳмат. назар Теҷи дастгирӣ мекунам. назар Теҷиро дастгирӣ кунед, дастгиритон мекунам. назар Теҷи дамам набоши, я бидроша. мара мешам иншоалло баъди эфир. душанбесити Таҷикистон. ҳунар ва табиат 584 шидам. дастархони таҷик. ҳунарҳои модар шудам. ҳунарҳои модар. Астрахан шидам биша апа. Астрахан мегаш буда шидам бишин. ҳунарҳои модар. дастархон то ахира. дастархон то ахира шав мегам. душанбесити Таҷикистон. марам дастгирӣ кунед. душанбесити Таҷикистон бародаро дастгирӣ кунед. касе ки нашидед душанбесити Таҷикистон дадаро я шавай, бародаро мешава шумода. дастархони таҷик. манам то охира. дастархони таҷик. манам то охира. мега то охира шин. бале бародар, касе мешин то охира шин. ман миса ҳар хестам 10-15 кас па пичик нестай. ҳунарҳои модар. ами ҳунар табиат мада шида боша. ҳунар табиат ба фикрам ҳамада шида қариб.
منابع دیگه سوزش کنیم. های خبردارو کو گپ زدیم کو دوشنبه سیتی تاجیکستان دسترخوان ماداشیدی обуна دوشنبه سیتی تاجیکستان обуна нанавис бугу мадашиди шав ёами хеле короче ки мумкин набуда инҷа минут кам мекарда меган дастархон таҷик ҳа 187 душанбе сити таҷикистон дастархон 44 шидам родной ҳай бародаро ҳамдигарро дастгирӣ кинен ям созай бародар ҳамдигарро дастгирӣ кинем ям хеле хуб ай дастгирии ҳамдигарам ям хеле хуб ай бародаро ку гап занем ку бародаро чӣ ҳол доред даи карантина афиро ҳама дар хона иштагӣ бекор ай бародаро дастархони таҷик душанбе сити таҷикистон касе мада нестай дароя шава касе ки мада нестай шава ман медурам мешавам ҳамаша ман ози аҷа шида наметавонам баъди эфир медурам да ҳамат касе даки нестам мешавам бародаро ҳунарҳои модар табиат мегӯм ҳами худат мада шида ё не бародар табиат хеле шид бурман рафт табиат гуфт ки ман рафтам гуфт вай соати 8 эфир дора рафта вай ба фирм табиат шумода шидагӣ ба фирм роҳ ба сӯи ҳақ салом алейкум ва алейкум ассалом роҳ ба сӯи ҳақ хуш омадӣ бародар лайк ҳабаҷа ай бари боло бигзар бародарон роҳ ба сӯи ҳақ агар бода набошӣ дароша манам баъди эфир даҳамат мешавам иншоалло ба амри худо роҳ ба сӯи ҳақ алло
роҳ ба сӯи ҳақ ягон кас меомада бошад. Иншоалло бани худо меояд як класса биҷиқ, иншоалло бани худо меояд одам бисёр мешавад иншоалло. ҳунарҳои модар роҳ ба сӯи ҳақ шидамта биша. ҳунарҳои модар мегӯяд шидамта биша. роҳ ба сӯи ҳақ шавша. Окей, брат. ҳаку гап занем бародару ку чӣ ҳол дорем даи бекорӣ бовар ки вазъиятам везибае. роҳ ба сӯи ҳақ тамом. Не бародарон бесин ози иншоалло бани худо класса биҷиқен мешавад одам бисёр мешавад иншоалло. бехрӯзи атж салом созем. ваалайкум ассалом бародар беҳрӯзи а класса биҷиқ агар класса ҷиқидаги набошад бари боло бигузар. касе ки нашидем да ина беҳрӯзи ада шавем. беҳрӯзи ара мешавад. роҳ ба сӯи ҳақ ягон кас дастгирӣ мекарда бошад ё не? Бале бародар дастгирӣ мекунад. роҳ ба сӯи ҳақ. ваалайкум салом. бачаи тоҷик салому алейкум бародарон. ваалайкум ассалом бачаи тоҷик класса биҷиқ айбари боло гузар. агар каси ма дашидагӣ набошад шава. баъди эфир баро мешам до ҳаматон. беҳрӯзи а роҳ ба сӯи ҳақ шидам шав. беҳрӯзи а мега роҳ ба сӯи ҳақ шидам шавша. роҳ ба сӯи ҳақ. وعلیکم چوکدین همه کسا سوزین بچه توجیک ادمین شاو برات جون رو به سوی حق تمام. بهروز ادا کسی نشده شوا. رو با سوی حق بچه توجیک میشوی مهمون مو بچه توجیک کنیش نمیشود. بچه توجیک یک خبر گیره. بچه توجیک بهروز دما هستم هنرهای مادر برات مرا بخون. بچه توجیک شیدم اکا راه سوی حق. بچه توجیک میگه شیدم تا شب اگر نشیده باشی. هنرهای مادر دا боло. رو به سوی حق. بچه توجیک обуна шав да канали мо. بچه توجیک обуна шав да канали ҳавай. رو به سوی حق مرا دا канал бишен. окей бале бародар бешем. بچه توجیک رو به سوی حق شما شوین اکا ما شدم.
бачаи тоҷик зангулаш қатъӣ обардори бале бардор касе мешин зангулаш қатъишен ки ютуб тоза мекуна бе зангулаша касе мешин зангулаш қатъишен ба то охирашен ро ба сӯи ҳақ тирам бикӯш дад дорум ро ба сӯи ҳақ зангулаш қатъӣ мардора 3 нафар буда одамо кам хай ку гап занем ку бардора дия чӣ гапу хабаро да кадом шаҳрҳо даен да Москва даен ё ки да Тоҷикистон даен да як ҷо даен чӣ ҳол дорен Душанбе-Сити, Таҷикистон. Салом алейкум бародарҷоно. Канали мара я дастгирӣ кунед. Иншоалло ман ҳам дастгиритон мекунам. Аллоҳ нигаҳбонатон бошад. Омин. Бародароми Душанбе-Сити я Таҷикистон каналша я дастгирӣ кунед. Душанбе-Сити Таҷикистон мега дастгиритон мекунам. Касе ки нашидаед дароя шава. Одамон камбуда 2 нафар. Ро ба сӯи ҳақ мардак борин ҳами подписчик кардан шуморам кунен охира. Ро ба сӯи ҳақ меяд ки мардак гори то охира мисол шен. Вай касе ки то охира намеша вай мурғай. Ро ба сӯи ҳақ алло. хай бародарон майли хай дар паноҳи худо пешин хунем ки вақти пешин шидай. Ро ба сӯи ҳақ ҳамдигартонан дастгирӣ кунен охи. Бале ҳамдигарта дастгирӣ кунен. Ро ба сӯи ҳақ алло. ҳунарҳои модар админ ма менависум чӣ ба намехонӣ. ҳунарҳои модар админ мега ки чӣ ба ман мехонам наменависӣ.
ро ба сӯи ҳақ кӣ намехона? ро ба сӯи ҳақ хондестай? ро ба сӯи ҳақ админ хай бугӯ вақте ҳами обуна шиден вайрам букун охӣ. ҳунарҳои модар ҳози марам мебаром. Қуръони Карим. Салом бародарон. Қуръони Карим хушомадӣ. Класса зер кун. ро ба сӯи ҳақ чува? ва алайкум салом. ро ба сӯи ҳақ ва алайкум салом мега. Қуръони Карим 98 роҳ шидам буша. ро ба сӯи ҳақ Қуръони Карим 98 роҳ шидам буша мега. Шидайта буша. Қуръони Карим 12 лайк. Боши Қуръони Карим мошаалло мошаалло. Боши бародар саломат. ро ба сӯи ҳақ 140 шидам та. Қуръони Карим як видео мондам дар омада бинен бародарон. Хай бародарон Қуръони Карим як видео мондагия баъди эфир дароен видеои мардака бинен. бо як класс амонин хуб мешава як просмотр кинен. Бародаро баъди эфир ҳами видеои марам як дароен як бинен бо класс монем бениҳоят хуб мешавад. Бале беҳад хуб мешавад. Ягон чи намеравад бародаро. як бирӯен тамошо кинед як класс монем хуб мешавад беҳад хуб мешавад. хай майли бародарон дар паноҳи худо я намоза бихонем пешин шида. хай ҳама каса хуш омадем бародарон.